Ёкнен бародаро Hyundai Avante солиш 2009 мотор 1.6 бензини холли. Ҳуҷҷат солунаш ягон 6 моҳи дига мақсад дора. Ҳуҷҷати солуна транзит 12 кадагӣ тайёра. 4 диска 4 баллон навай, кондиционериш кор мекунад. Мақсад ин ҳолати берунаша нигоҳ мекунем. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора. Тайёраи мошин ҳеҷ дига кор, ягон кор, детал, краска, баллон ягон чи надорад. 4 диска 4 баллониш навай. Ина берунаша. ҳолати берунаша мебинем. Дар рӯи қафо электропакет. Дари қафо электропакет чихол задагӣ. Мошин тоза ҳака. Мақсад барои 14 электропакет блокировка ярод, регулировка боковой. Ина магнитофон, коробка автомат, мультирул. Мақсад мошин тоза ҳак тайёра. Чанд сум гуфти ака? 80,000 бо муомила дора. Мақсад ҳатман занг занед, иншолло мошин барои гаштан хубай. Чанд номро тагаб зака? 93 121 60. Мақсад номрора ака дар зери навор мемону, ҳатман занг занед, муомила дора. Ёкнем бародора Toyota Voxy солиш 2012. Уш 2009. 2012 2009 хеле фарқият дора. Нигоҳ кунем мақсад фигураи фукаш, пешош ҳамаш фарқият дора. Мақсад моторшам ҳамон мотораи бензини холли. Ҳуҷҷати солунаш 1 сола ҳай. Тонировкашам ҳуҷҷати солунашам утилизация кардагӣ тайёр на воздухай. Нигоҳ кунем ишам фулай мақсад дар ҳама ручной нест. Ина деталои берунара нигоҳ кунем. Ҳамаш тайёрай мақсад мошин. 4 диска 4 баллон навай. И свет бо свети хубтарай. Ина 14 электропакет блокировка дарод, регулировка боковой, мультирул. Ина ишам экран, коробка автомат. Мақсад ишам 7 одама. Чанд сум гуфти ака иша? Некрушова это? О. Барам Некрушово блогера 100,000. 100,000. Ина мақсад солиш 2012 ҳай. 2008 нестай бародаро. Номро тагаб зака? 97 203 775. Занг занед ҳатман муомила дора. Мақсад то соатҳои 12 ра занг занед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, старти бозии нав дар YouTube канали Некрус Шоу. Номи бозӣ BMW Qosh мешавад дӯстони азиз. Дар бозӣ 100 та призи беҳтарин, 4 та шоҳҷоиза мошина. Нигоҳ кунед чӣ хел мошинакҳои базеб мондагем ва 96 та дига конвертҳои пулӣ. Нархи чипташам арзон ба ҳама дастрас мешавад. 30 сомони тоҷикӣ, 250 урусӣ. Рақамҳои душанбестиву WhatsApp дар болои навор мебурояд. Скриншот карда бигирем ки дар давоми навор дига намешавад. Такрорш мекунам +992 033 324. Дар WhatsApp салом менависӣ. Маълумоти пура оиди бозӣ, картаи Сбербанк ҳамаи чиро равонат мекунем. Метавонӣ чипта бигирӣ. Шахсое ки ай душанбести сум равон мекунем, пеши ҳамин номро 992 033 324 бизанед, сумтон мегзарад. Чектона дар WhatsApp рӯи кинена. Ба 30 сомони чипта мегирен, шумо чӣ бурд мекунен? Нигоҳ кунед, главни шоҳҷоиза BMW E60 бо тахаллуси BMW Qosh дӯст. Бародаро солиш 2009. Металлик свет, тонировкаш ягон 10-11 моҳ гӯем, хато намекунем. Мақсад нав кадаги тонировкаш. Ҳуҷҷати солуна надорад. Транзит 12 кадаги тайёр. Мотор 2.4. Марзиҳо бисёрш 2.4 мақсад. Нигоҳ кунен. Деталоша мақсад нигоҳ кунен. Як ҷо ду ҷо кор дора мақсад. Кам 4 диска 4 баллон 80-90%. Мақсад на бернаш. Стопои қафошай. Мошин тайёрай. Мақсад марзиҳоро бисёр одамо барои далнияк мегиранд. Мақсад мошини хубтара. Ина қафоша нигоҳ мекунем. Электропакет. Мақсад ина 7 одамаш.
4 дар электропакетай блокаривкаи даро дора, мултирул дора, экран, коробка автомат, кондиционериш кор мекунад. Мошин 2009 тозаҳай. Мақсад нархиш 85000 бо савдо дора. Мақсад номрои акаро дар зери навор мемонам, занг зани ҳатман савдо дора. 554 700 330 554 700 330. Нигоҳ кунем бародаро, Астраҷи солиш 2008. Бензини холи ҳуҷҷат солона 10 моҳ 11 моҳ утилизатсия кардаги ҳуҷҷат солона дора, навоздих кардаги тайёрай. 4 диска 4 баллон навай. Мақсад мошин тайёрай, краска кардаги ҳамаи кориш кардаги тайёрай. Я тонировкаш мекунӣ, якам мегарди тамом. На бернаша нигоҳ кунем, мақсад ягон детал кор надора. Мошин завади кор кардесай. Ина деталош, мақсад мошин тайёрай. Ина дари қафо ручной. Электропакет, мультирул, магнитофон, механик коробка. Аз капотшо ҳуй мекунем. Капотшо ҳуй мекунем. Ҳуйш какай авор. Ина чашкиёш навай. Ина фигураи пеш. Мақсад нигоҳ кунем, мошин завади кор кардесе, акклиматориш навай. Чанд сум гуфти ака? Пасничкои Некрушовда 6000 ака. 6000 сомон бо муомила дора. 2008 мошин утилизатсия кардаги документ солона тайёр. Номро тагав зака 907 203 775 занг зани ҳатман муомила мешавад. Пасничкода бо скидка. Гап нест. Кунем бародар. Opel Ashka солиш 2008, мотор 1.816. Мақсад қабрға меган, чӣ меган? Амхали мотор 1.816, бензини холияй. Ҳуҷҷат солонаш нав кардаги ягон 10 моҳ ё 11 моҳ дига транзит навоздих кардаги тайёра. Утилизатсия дора ака? Утилизатсия надоштай мақсад. Ина бернаш нигоҳ мекунем, диское ки айхидиш не сечка задаги чотки. Мақсад ина бернаш нигоҳ мекунем. Кондиционериш кор мекунад ака? Кондиционериш кор мекунад мақсад ина. Нигоҳ кунед диское ки сечка задаги. Мақсад ина ҳолати дрнша нигоҳ мекунем, дари қафо электропакетай. Мақсад чихол задаги нест, тоза ҳакай мошин. Ина дарои пеш электропакет бо ранги сечка. Мултирул надошта, дари пеш электропакет, блокаривкаи даро, магнитофон. Чанд сум гуфти ака? 57000 бо савдо мешавад. Мақсад аки ин нарх редка меғалта мақсад ин мошинода. Номро тагаб зака 557 07 30 занг зане ҳатман муомила мешавад. алиш намешавад ака? алиш намешида. Мақсад 57000. мақсад нархи беҳтарина ака. Номраи акаро дар зери навор мемонам, занг зане ҳатман муомила дорад. Нигоҳ кунем бародаро, сечка автомат, мотор 2, коробка автомат, классики тайёрай. Мақсад тонировкаш ягон 3 моҳ мондаги, ҳуҷҷати солонаш 10 моҳ 11 моҳ гӯен хато намекунем. Номроша мега ака, номроша падарка мекунем. Мақсад нигоҳ кунем, 4 диска 4 баллон навай. Мақсад ами худаш сечка аями фукуш маълумай. Мақсад мошин қадр қоматаш базе бакай. Бернаша нигоҳ мекунем, чашки пашки ягон чивари надора. Сечка классика. Бензин буд? Газ, бензин ҳар даш кор мекунад. Бернаша ёз драша. Мебинем чихол задагиай, дари қафо ручнояй.
اینا در روی پیش الکتروپاکت کریما کنترل مبلنی سا مایتافون داره کریما کنترل های مبلنی کانسانرش کار میکنه کانسانرش کار میکنه 100%. چند سوم گفتی اکا 72000 با سودا میشه و انشالله. نمره چنده 985 57 40 43 زنگ زنی حتما معامله داره. یوکینیم برادران اشکا каравани соли 2010 ҳуҷҷат ясола кадаги тайёр утилизатсия дора ҳама чӣ кадаги тайёра мотораш 1.8 қабрға меган ку мақсад бисёр одамо ҳамин мошина мақсад дар назар доранд моторошуна газ бензин ҳар даш кор мекуна 4 диска 4 баллонаш 70-80% бигем хато намекуне 4 калпак задаги тайёра бернаш мақсад на бернаш оз нигоҳ мекунем ака ҳолати хуб аст мақсад бампери қафо хай яхел ҷош хирошидагӣ доштааст деталош аҳамиятиен мақсад надора оқаи кор надаранша нигоҳ мекунем дари қафо ручнояй чихол дар рои пеш электропакетай мултиру надошта коробка механик майтафон мошини гаштай мақсад барои хоҷагӣ зура. чанд сум гуфти ака 6000 бо муомила дорам мақсад нигоҳ кунен ака солиш 2010 ай и хеле мошини мақсад редка меғалтамода 6000 бо муомила дорам. номра чанда 918 84 бо 84 71